яке аз аввалин блогерҳо дар Тоҷикистон Диловар Сафаров. Ассалому алайкум. Шумо ба барномаи Нигоҳи Нав занг задед. То ҳол намедонам блогер чи аст. Дар Тоҷикистон блогер шудан чӣ мушкилии асосӣ дорад? Дар Тоҷикистон блогер шудан аз ҳама кори осонтар аст. Маҳкум мекунед, ман рӯи рост бояд гӯям. Ҳозир. Ҳозир. ҳар рӯз гирья мекунам. Ҳама занг мезананд барои мо, фақат душворӣ касе намегӯяд биё чойхӯрӣ равем, ошхӯрӣ равем. Масалан завқи ханда ва андӯҳи масалан ягон номаро хонда истода будед, андӯҳ ҳар душ якҷоя омад. Тиҷоратам кардам, сартарошам шудам, мисол аз киштӣ поёнам карде. Борҳоям ғарқ шуд. Як хайма доштам. ҳамин хаймаамро оташ задӣ. ситораҳои шоу бизнеси тоҷик, ҳунармандон, ҳаҷвнигорон, рӯзноманигорон, варзишгарон дар лоиҳаи Нигоҳи Нав бо Салимҷон Саидов. Дуруд азизони ман, ва мо чун ҳафтаи гузашта ваъда дода будем бо сам меҳмони планшети шумо, меҳмони телевизори шумо, меҳмони воситаи техникаи шумо ҳастем ва имрӯз дар барномаи мо, чун шумо огоҳ ҳастед, яке аз аввалин блогерҳо дар Тоҷикистон Диловар Сафаров. Ако ассалому алайкум. Алайкум ассалом. Ва ба кулли тамошобинони шумо, чун мегӯям мардуми тоҷики мо пеш аз ҳама гӯянд салом, мо низ бо эҳтиром аввал бигӯем ассалом. Ва инҷо чун суол оғоз кардан, гуфтан аввалин блогер, ман худам дар ҳайрат мондам. Яке аз аввалин блогерҳо. Хуб, ман дар дохили барнома мегӯям ки чаро яке аз аввалин блогерҳо, шояд ки шумо ба ин суол посух худатон ҳам пайдо кунед. Ман фикр мекунам ки ҳоҷати муаррифии шумо нест, шумо чеҳраи ошно ҳастед барои бинандаҳои мо. Суҳбати мо озод мешавад ва чанд қисмате дорад. Ман барои шумо шакл ва рафти барномаро кӯтоҳан муаррифӣ мекунам, агар иҷозат бошад. Бемалу. Қисмати аввали барномаи мо, марҳамат, қисмати нӯши ҷон. бошад. Ба ҳамин ҷам баҳс мекунем. То қадри имкон. Ва як бахши дигар шарт аст. Хуб, агар омода бошед меравем. Рафтем. вақте ки ман ба шумо занг зада будам, карантин буд, давраи карантин буд ва суҳбати мо аз он оғоз шуд ки ман шуморо даъват кардам. Шумо гуфтед ки ман бо телевизионҳо он қадар ошноӣ надорам. Чаро? ошно нестам он қадар. яъне ки агар ки мухтасар карда гӯем, хабиет хуё хубаш нагӯем, чунки баъдан ё гапи рост мезанӣ, ё ки ҳар чӣ ки фикратро мегӯӣ, мардум хафа меша. яъне ки дар назар дорем ки телевизионҳо, чун аз рӯи таҷрибае ки ҳам радио, зиёда аз 7 радио кор кардем, беш аз чанд сол телевизион ҳам кор кардем ва билохира дар ин ҷо ки ист гирифтем, мардум ки ҳамчун блогер мешиносад. аслан шумо ҳамчун блогер муаррифӣ кардед, бале дар Тоҷикистон моро ҳамчун блогер мешиносанд, як нафаре ки блог дорад ва пеш мебарад. аммо бар замин бештар такияи мо, кори мо ба коргардонӣ аст. аслан коргардон, кинематограф, филмҳои ҳуҷҷатӣ ва дигар роликҳои кӯтоҳе ки ба зеҳни мардум кор мекунем, роликҳои иҷтимоӣ. бале. аммо ноошноӣ, рости гап, телевизион як чорчӯба дорад, як қолаб дорад ки аз қолаб намегузоштанд ки берун барои. фаҳмо. хуб, охир вақтҳо Диловар Сафаров бо корҳои хайр машғул шуда истоданд. ҳамин давр чаро бо ин кор бештар охир вақтҳо нисбатан қаблан низ ин корро мекардед, аммо охир вақтҳо ё ман мушоҳида кардам ки ҳамин чиз зиёдтар шудааст аз оне ки ман маълумот ҷамъ кардам. яке аз вазифаи инсоният аст ки вақте ки нигоҳ кун, мардум аслан ду қавмият мешаванд. ҳастанд мардуме ки гиранда, мардум фақат кӯшиш мекунад гирад, аммо мардуме ҳаст ки диҳанда. ино байношун хело фарқ аст. ин дар зиндагӣ мебинӣ баъдан нафара ки бисёр, яъне вақте ки гап сари одамият меравад, вақтҳои охир чаро гуфтед, мисоли оддӣ, мо байни мардум эълон кардем, гуфтем мо ба шумо реклама месозем, мо ба шумо гудок астку, занг мезанам, масалан, ассалому алайкум, Нигоҳи Нав, ассалому алайкум, шумо ба барномаи Нигоҳи Нав занг задед, хоҳишмандем интизор шавед, пас аз чанд муддат ё дигар ҳамин чизҳоро гуфтем мо барои шумо бепул месозем, аммо шумо бинед ки ҳамсоятон фақир аст ё ки бинед ягон ниёзманд аст, ҳамоно ба ҳамсоятон, яъне ки мо тиҷорате кардем ки аз дасти мо ҳамин чиз меояд. ҳамин корро кардан гарчанде меҳнат дорад, захмат дорад, аммо барои мо ҳамчун як ками пиёлаи чое кена. то ки фаҳмед, вақте аз мо ҳеҷ чиз намеравад, мо ба мардум дием
ва аз онҳо хоҳиш кунем ки зиёда мисол ани чанд садта сохтем, чанд садта сохтем ки шифрфурӯш рафт ба як нёзманд шифр дод, кафелфурӯш рафт, ордфурӯш орд дод, инаш ин ваяш вай. ҳамин роҳқатӣ ман яке аз вазифаи шаҳрвандӣ ва инсониамро иҷро кардам. ин маънои онро надорад ки чаро ман пештар кам мекардам, чаро пештар. агар ки гирем ҳар инсон бояд кунад ба хотири худаш, яъне ки хайр балоро дур мекунад. бале акед ловар маро маъзур доред, шояд ман нодуруст саволро барои шумо пешниҳод кардам. манзури ман корҳои хайр кардани, манзури ман таблиғи корҳои хайр аст аз ҷониби шумо. таблиғ агар донед хайр ду нав дорад. аслан шагире мегӯяд ин дастат хайр кунад, бояд ин дастат нафаҳмад. ва ҳаст устодо мегуфтанд ки агар ҷои хайр кам шуд, дар он ҷо ошкор кун то чашми дигарон боз шавад. бале яъне ҳамон чиза мебинаду ба ёдаш меояд. ин чиз боки надорад. ин як баҳси беҳад чуқур аст. умуман хайр бошад. хуб пас меравем ба паҳлӯи дигар. хато накунам фаъолияти шумо аз радио оғоз шудааст. агар хато накунам, аммо дар радио фаъолият карданатонро дар болонӣ зикр кардед. имрӯз чаро рафтед? вақт кам аст ако. нигоҳ кунед, чун гуфтем на кам аст, қариб то душанбе кор кардем радиоҳо ва шукр ки ба сари баланд баромадем. вақте ки дар ҷодаи радио ҳар як чиз як ҳамин норбон, вақте ки мехоҳӣ боло барои норбон охир дорад. вақте ки дар ҷодаи радио он чи ки мехостем мо гирифтем. шукр ки дар ҳамон замон мухлисони зиёд доштем, ҳаводорон, ино он. дигар аз он боло ман натонистам равам. дигар буромадам рӯи бом, нест дигар чиз. чунки ҳамин буд. аз ин сабаб баъд ман оҳиста оҳиста кора дигар кардем. баъд ин ҷодаи блогерӣ аслан агар росташро гӯем, то ҳол то дирӯз худамро блогер ҳис намекардам ва касе блогер мегуфт ман шарм медоштам. чаро? ҳамон мардум, ман чун то ҳол намедонам блогер чи аст. мегӯяд ки як блог дорад мебарад, аммо барои ман намедонам як чизе буд ки нописанд буд. чунки кас мемонад. фақат ҳамин тасодуф як видео карда будем ба мардум писанд омад, ҳамин қайди 2 3 4 5 он чи ки устодҳо доим мегуфтанд ки ба мардум де он чи мардум мехоҳад. вақти мардум қабул кард, вақти мардум эҳтиром кард, вақти мардум гӯш кард, пас бояд бидеҳиш. бале хуб бинед, дар тоҷикистон блогер шудан чӣ мушкилии асосӣ дорад ба фикри шумо? дар тоҷикистон блогер шудан аз ҳама кори осонтар аст. осон. марамат худатро ба девонагӣ зан, тагоҳ ту блогер ҳастӣ. фаҳмо. ҳамин худи ҳозир дар ҳамин шабакаи телевизионӣ ё ки моро тамошо мекунанд, ҳамин кашф кортаҳоятро тани таҳпуш гуфта як девонагӣ карда баромада рав. ту дар ҳама пас аз як ҳафта дигар тамоми мардум туро мешиносанд. аммо чӣ гуна мешиносанд, ин суоли дигар аст. бале манзури ман он коре ки шумо мекунед мушкилияш, он блоге ки он влогҳое ки шумо мекунед, он масалан маҳсуле ки шумо дар ютуби худатон, дар инстаграми худатон эҷод мекунед, пахш мекунед барои бинанда, чӣ барои шумо чӣ мушкилиҳо эҷод мекунад? ҳаст мушкилиҳо ё мушкилиҳо ҷузъӣ аст? не, хай коре нест ки мушкилӣ надошта бошад. хуб коре ва ин чиза ҳар нафаре ки агар ки ворид шавад, баъд яъне коре ки агар дар хизмати мардум ҳастӣ, коре ки дар роҳи тарбия ҳастӣ, фаромӯш накун, роҳаш пур аз хору санг аст. хуб бинед ако, баъзан маврид мешавад ки шумо ҷониберо, гурӯҳеро умуман баъзан мешавад ки танқид мекунед. танқид ба маънои он ки маҳкум мекунед, баъзан маҳкум мекунед. ман рӯи рост бояд гӯям. шумо хоб мекунед сериал тамошо карда, ҳамин аст. хоб мекунед, аз хоба фарбеҳ мешавед. ман нахостам дағалтар фаҳмонам, хулас фарбеҳ мешавед. баъзан таҳдидҳо, телефонҳо, зангҳои телефонӣ ё ин ё он ниҳод барои шумо таҳдид, ягон сухан намешавад? хело зиёд аст. на ҳар як таҳдидҳое ҳаст ки шояд оддӣ блогерҳо он таҳдидҳоро агар ки шунаваниҳо бинанд, он ки бас кунанд. фаҳмо. зери блогерҳои оддӣ шумо чиро доред? ин чиз боз мегӯям, ин вақте ки рӯи тарбияро пеша мегирӣ, роҳат пур аз хор аст, ё ки хусусан дар охире ки
мо хостем ки миллати тоҷика бардорем мо як мақсаду маром дорем ки рӯзҳои наздик тамоми мардум бояд огаҳ бошанд чун тамоми туркҳову дигар бинед бо тариқи филм таърихша зинда кард. мо имрӯз агар ками дигар чашм пӯшем ҳозир бузургои моро кулан мегиранд филм мекунанд. баъзан чизҳоро мо бо як устод ҳаракат кардем талош кардем дар бораи тоҷикон 4 зарбаву чизҳои муҳими рӯзгорро пешниҳод кардем. медонам ба бисёр кишварҳои ҳамсоя писанд наомад чунки мо таърихи худамонро зинда кардем. аз ин таҳдидҳо шуд аммо барои мо ин таҳдидҳо хандавор аст. иззат чизи маъмулӣ шудааст. иззат обрӯ ҳифз ҳамаш дар дасти парвардигор аст. фаҳмо беҳтарин аз филм ҳарф задед. шумо нафаре ҳастед ки номи каналатон низ шабакаатон низ дефилм аст. чанд филмҳои мустанад доред? акнун дар тоҷикистон филм гуфта мо фақат киноро эҳсос мекунем. филм гӯем агар аксар мардум кино дар дигар ҷо ҳамин видеоро филм мегӯянд. бале ман ҳам барои ҳамин гуфтам ки шумо чандин филмҳои мустанад низ доред. ҳамчун навор ди филм диловар филмҳо ҳаст мисол Люк Бессон представляет ё фалон фалон ди филм яъне диловар филм. ҳар чизе ки мо эҷод мекунем ҳар ҳамин дастае ки дорем командае ки дорем ки филмҳо навор мегирем барномаҳо мекунем рекламаҳо месозем боз чиҳое ки ҳаст ҳамамон дар зери ҳамин шиор. ин ҳамчун як тахаллус аст. ин ширкат нест ин тахаллус. фаҳмо мо инҷо аз фаҳмиши филм ҳарф задем. бале инҷо хронометраж гап сари хронометраж рафта истод аст дар розияш дар нақша умуман нест ки филмҳои масалан шумо бештар масалан мегиред филмҳои ҳуҷҷатӣ мегиред. агар жанр вобаста ба жанр гӯем масалан филмҳои бадеӣ дар нақша ҳаст ки филмҳои бадеӣ ба навор гиред. мо нигоҳ кунед ҳар як инсон мақсад маром дорад. хоб ва филмҳо чанд нав мешаванд фаромӯш накунед. агар барои фестивал озмунҳо кунӣ ӯ куллан дигар аст мардум душвор мефаҳмадаш ва ҳаст барои мардум ва ҳаст севум ки баъдан политикӣ гӯем ки ин тарозаҳоро бармекашад сиёсӣ. акнун мақсади асосии мо мардум аст. барои озмун чӣ талаб мекунад бояд аз он ҷо истода навор гир бояд аз ин ҷо не. мақсади асосии мо мардум муҳим мардум фаҳмад барои мардум содда карда осон карда пешниҳод мекунем то ки дар зеҳни мардум ҳамин чизҳоро ворид кунем. фаҳмо жанрҳояшро гуфта метавонед ки дар ҳар гуна жанр аст. ҳар чизе ки мардум ба тамошояш фоида мегирад на он чизҳои фаҷ ки аллакай мардум худаш медонад чиро дар назар дорем. ҳар чизе ки ба тамошояш мардум ба худ чизе бигирад. бештар вақт шало ақал беҳуда истифода беҳуда вай накунад сарф нашавад. фаҳмо хуб акай диловар бинед ман филмҳоро намегӯям аммо он наворҳое ки худатон бештар баромад мекунед нақл мекунед бештар моликияти зеҳнии худатон ҳаст. яъне шумо бадоҳатан вобаста ба ин ё он мавзӯъ ҳарф мезанед вобаста ба мавзӯъҳои иҷтимоӣ бисёртар ахлоқӣ бисёртар доғи рӯз ягон масъалае баромад нақл мекунед. хуб зани ҳалол нест гирем аммо бачаи ҳалол ҳам кам аст. бовар кунед худ дар зиндагӣ дида истодаед. дар ин мавзӯъҳои актуалӣ ҳарф задан барои шумо масалан кӣ кӯмак мекунад чӣ кӯмак мекунад агар гирем? нигоҳ кунед албатта ки дар бисёр чизҳо мо маслиҳат мегирем. яъне ки маънои онро надорад ки ҳама чизи худмон тавлид мекунем. як сар хуб аст ду сар хубтар се сар бо хубтар шуда меравад. маслиҳатҳо мегирем аммо вақте ки атрофи доғи рӯз гап мезанем аксар мардум мегӯяд ки хай кӯдак аст чӣ медонад ё чизи дигар. вақте ки шумо як кора зиёда аз 100 бор кардед шумо моҳир мешавед шумо профессионал мешавед. ҳамин як кора 100 бор кардед аз муаммои мардума шунидан ҳазорҳо миллионҳо дигар дохили сари мо даромад зиндагӣ моро ҳамчун психолог карду ҳамчун чиз карду ва ҳамчун оне ки дар ин тӯли чанд сол шукр ки метавонем як каса маслиҳат диҳем ки аксар ҳамин шикоятҳое ки масалан доғи рӯз ҳама ҳамин наворҳоямон доғи рӯз аст. номаҳое ки мебиёд аз он мебинем бештар кадомаш ҳаст
ҳамон моҳ ҳамон атроф гап мезанем. боз мебинем ки бештар кадом аст. аксар ҳамин муаммоҳои оилавӣ бисёр аст ки бечора роҳ гум карда мешаванд, дар зиндагӣ тоқат карда наметавонанд. бинед чӣ қадар талоқҳо зиёд шуда истодааст. шавҳар дар паси Машаву Наташа инҷо баъзан хуштоманҳо бисёр сахт мегиранд вақтҳои охир. хуштоманҳо шумо ҳам як давраи келиниятонро ба ёд биёред. ва ахлоқ ҳам идоми мантиқи ҳамин чиз ҳаст, мавзӯи ахлоқие ки шумо даст мезанед. бале охир, чун гуфтем ҳар коре мекунем бояд ба мардум чизе бидиҳем. фаҳмо. хуб, чанд савол метиҳам аз эҷодиёти шумо камтар дур меравем агар иҷозат бошад. шумо ба таблиғ кам ниёз доред. сабаби розӣ шудани шумо дар мусоҳиба бо мо? аслан чун агар ки ҳамин мусоҳибаи худамонро гирем беваҳму воҳимаву дигар чиз на камаш як 6-7 бор ё зиёдтар занг задем ба хотире ки ман ин қадар майл надоштам. хай бад чун агар ки ошкоро гап занем рости гап хело зиёд ҳастанд нафароне ки мехоҳанд ба шумо суҳбат кунанд, барнома кунанд. бале аммо вақте ки чун гуфтем зиндагӣ психолог кар вақте манзурашона мефаҳмӣ онҳо мехоҳанд ҳамчун норбон истифода бар ону машҳур шаванд. чун тамошобини мо зиёд аст мехоҳанд аз ин сабаб ва баъдан мебинӣ ки як кори дигаре мекунанд ки хулас чизе буд ма умуман майл намекардем. ва масъалаи таблиғ дар ҳақиқат ҳар инсона рафтораш гуфтораш муайян мекунад ки буданаш. дар зиндагӣ агар наворҳоро бинед борҳо мо нагуфтем ки дар мо обуна шавед, яъне чӣ хеле мегӯяд подписатсия кунед ё ин кунед ё вай кунед чизҳо. ва гуфтанӣ ҳастем ки аслан инсон вақте ки рӯ ба таблиғ мебарад, мехоҳад худашро реклам кунад, дар бисёр чиз реклам аз он дур мешавад. хубаш ин ки мардум ҳар касе ки мехоҳад машҳур шудан шумо дунболи кор шавед, яъне дунболи коратон шавед, коратонро дӯст доред, аз таҳти дил кунед, ҳамон шӯҳрат машҳурӣ аз паси шумо мебиёяд. ба монанди қиссе ки дар китобҳо буд, гурбачаи хурдака ки мехоҳад думашро қапад, гурбаи калониё давр мезанад то гирад, гурбаи калонӣ мегӯд накун намешавад. пас вақте ки ҳамун гурбача мега аз баҳраш буромадам, чӣ қадар суръата тез мекардам, мебинам ин қадар дур мешудум. аз баҳраш буромадам, дунболи корам шудам, мебинам ки аз пасам омада истодааст дум. яъне ки шӯҳрату ин чизам ҳамин аст. чун инҳо мақсадошон чӣ хеле гуфтем, дигар чиз ки аст, аз ин сабаб кора хуб кунанд. беҳтарин. ташаккур ки бепарда ҷавоб гуфтед. ва аз эҷодиёти шумо берун як савол. кай охирон бор ханда кардед? ҳозир пеш аз ин рости гап аслан бигирем, доимо мегуфтем ин қалб сангин нест. як номаҳое меояд, як шикоятҳое мебиёяд, рости гап қариб ман ҳар рӯз гирья мекунам. гирья ба он хотири айне, аммо дилам месӯзад. номаҳое ки мебиёяд ва бовар дорем ки инсони солим, агар инсон солим бошад, тоқат карда наметавонад. ҳар як мусибатзадаҳое ки бечоро занг мезанад, фақат ба хотири оне ки чизешон бигӯем, дилашон таскин ёбад. хандае ки охирон бор ёд дорам, як 2 моҳ пеш ҳамроҳи 3-4 дӯстонам ба саёҳат рафта будем. яъне ки ҷое буд ки мавҷ набуд, связ набуд, телефон кор намекард. як ҷое ки чанд қабати кӯҳҳо буд, Искандаркӯл боло. дар ҳамон ҷо як 4 дӯст дорам. номошона гирам хурсанд шаванд. дӯстоне ки даъват карданд ки биё кор мекунӣ. якеш Умаршо буд, Довудшо ва Валиҷон. инҳо гуфтанд биё меравем. хулоси гап ҳамон ҷо рафтем ва дар ҳамон ҷо он гунае ки хандида будам ки то ҳол 2 моҳ мешавад тақрибан. охирон табассум, охирон ханда, охирон чун аз мавҷ дур будем, муаммои мардум набуд. аз таҳти дил хандида будем. аз таҳти дил суҳбати озод, ҳеҷ чиз нест, мавҷ нест, кӯҳ чор тараф, на расмгирӣ, на ин он. охирон бор дар ҳамон ҷо буд.
بهترین. امید میکنم که همین خنده ها در زندگیتون زیاد شود و مقابل همین چیز که ببینید اینجا از نامه ها گفتید و از گریه قلب گفتید. بعضا میشود که به واسطه از چشمان اشک جاری میشود. در زندگی شما میشود بسیار میشود این چیز یا اینکه کم چگونه است؟ همین حالت رخ میده. او به دیده خودش معیار دارد. نمیشه یک روزی در روز انسان گریه کنه. گریه هم وای دارد که دیگر انسان پس از یک گریه و بدونید که اصلا گریم چرا بیشتر موی سر مردها میریزد و این میشن بیمار میشن وای نمیگیرند چون مردم نمیگیریند. این اثبات شده است. اگر مرد گیریه دونید که این به همون حد رسید، به همون حدی که انسانیت و چون گفتیم قریب که هر روز اگر گریه کنیم پس بهوده هست حالتولی که یاد ندارم چون که هر روز کاری ما همین همه زنگ میزنند برای ما فقط دشواری کسی نمیگود بیا چای خیره رویم اشخوری رویم طربخانه رویم زود روز رویم از مشکلش حرف میزنیم. فقط مشکلی است و خوشحال هستیم که با مردم این حال ضرور هستیم. بله اعتماد دارم. بهترین. تشکر زیاد. خب ببینید داستان زندگی دلوار سفر را اگر فیلم سازیم نامش چی میشود به فکر خود شما؟ برای هم فکر کرده بودید در واسه به همین چیز؟ اگر فیلم کردنی باشیم یک چیزی هست که نامش را اصلا همین سوال با تماشابینان گمان میکنم که هیچ خیلی من فکر میکنم که هواداران شما میخوان که همین بفهمن باور کنم. یک نامگذاریش میکردیم چون یک بار گفتن نمیتونم اما معنیش میگم که چیزی به آخر یعنی که هر روز ما یک فکر رو میکنیم و کوشش داریم که به همون مقصد ما رسیم و باور نداریم که چیزی باشد که جنب است یعنی چیزی به آخر یا نامه های نخوانده یا نامه به آخر یا عمل به آخر چون تا آخران نفسی هست به همون روز پروردگار رساند. ما کوشش میکنیم در خدمت مردم باشیم پهلوی مردم باشیم و در زندگی برای مردم چیزی بدیم. این رو همه درک کردن نمیتونن. اگر انسان یک بار نشیند خوب چشمانش رو بگاه دایما میگفتیم بگاه پیش از خوب یک بار نشینه چشم پوشید انسان ترازوی عقل دارد. فکر کنید همین روز چقدر کاری خوب کردم و چقدر کاری زشت هم خیلی یک هفته ترازو کند که بودنش معین میشود و آهسته آهسته کوشش کند در همین چیزها رو. یا بهترین چیزی هست که تبسم در روی یک کس تبسم عبادت است. یک چهره کشاد خود در کوچه میروی که اکثر مردم هم خیلی است که هم خیلی فهمو تشکر اکا. خب ببینید چرا مردم بیشتر به چیزهای نگاتیو اعتماد دارند؟ یعنی منظوری من اعتماد نه، منظوری من بسیار میبینن چیزهای نگاتیو رو. مثلا کاماندر من دیدم که پوزیتیو رو میبینن اما نگاتیو این چیز در بعضن جایها کم است. با همین واسطه میتوان مردم رو تقسیم کن. خب اگر 70% مردم همین طرف باشد 30% بر روی چیزهای فایده آور پس دان که 70% اهالی باز نمبر کنیم خفه می شود. ما میتونیم گوییم که اینو اونو فهمیده چی گویم. یعنی که چند سال اخیر ما خیلی از علم و فرهنگ و دین و تمام چیزها دور ماندیم. خیلی از این سبب مردم چیزهای همین میگه که هر کس موافق عقلش گپ میزند باشد اگر پس هر کس موافق عقلش اون چیز تماشا میکند. چیزی فچ و وای این چیزها گفتم که نه به همه پسند است نه همه قدر میکنند. زیرا هر اگر اصلی تازه خواهی استاد میگفت پس او در بلندی است و در حفظ هزارها وای است میبرید با چه زحمت ها میگیری وای نشوی زنبور رو بله باید که در خاطر داشته باشیم. تشکر زیاد. بله جهان بینی هر کس با وسط فکرانی اوست میگد محمد اجازی. تشکر اکای جان و چند سوالی کوتاه دیگر میدهم بعدا با قسمت دیگر میگذاریم. امید میکنم که خسته نشدید اکا زیرا که شما نفری که عادت کرده اید به این صحبت. خب چای ما نمیبره چای تمام شد. چای از ما اکا سخن از شما ما بس سخن شما اعتماد داریم. نسبت به چای یگان چیه نیست است مشکلی نیست. فکر میکنم که خب
бинедако мо аз чизҳои негатив гуфтем, аз андӯҳ гуфтем, аз ханда ҳам гуфта будем, аммо умуман ба ҳиссиёти ҳаҷвии шумо чӣ гуна аст дар зиндагии песипарда? умуман бо ҳаҷв сару кор доред, ягон нафари шуморо механдонад, умуман чӣ гуна қабул мешавад? Мешавад. Аслан ҳаҷв гирем дар ҳамин хона пур аст. ҳар касе кӯдаки 1 сола дошта бошад, хонаи пур аз ханда аст. амрӯз студияи мо ду тараф оина дорад. Мисол баъдан ҳолатҳо мешавад ки мо вақте ки фарзандома мебиёрам студия е ҷоя оинаи калон ки аст, баъд ба чачаи хурдин баъд оинаро нигоҳ карда худашро дида ба рафта оббе карда ва чизҳое ҳаст ки ин дар зиндагӣ меша, чизое ки инсонро ба завқ мебурад, ханда меорад. пас бинед як савол бахшиш ки боз як саволи дигар тавлид шуд. мо инҷо аз завқ гуфтем, масалан як хислати кӯдак метавонад ки завқи моро биёрад. буд ҳолате ки масалан завқи ханда ва андӯҳи масалан ягон номаро хонда истода будед, андӯҳ ҳар душ як ҷоя омад ба сари шумо? бисёр мебурад. дар номаҳо доимо мегуфтем ки номае омад ки ҳам аламовар буд, ҳам хандаовар. мисол ин чизҳо бисёр аст ки аз сабаби чизи содда будани баъдан нафарҳо як чизҳое менавиштанд ки ҳам инсона аламовар буд, ҳам хандаовар. чизҳо зиёд мешавад дар мо. дар чандин наворҳо мо баъзан ҳамин чиза ёдовар мешавем. мегӯем ки як номае омад ё ки як занги телефонӣ шуд, ҳам хандаовар буду, ҳам аламовар буд. баъд гуфта шурӯъ мекардем. беҳтарин мешавад. ташаккур. ва қисмати дигари барномаи мо ном дорад шарт ва асосан гӯем ки он нафароне ки мебиёянд инҷо агар актёрҳо бошанд, ягон роли дубляж медиҳем, ҳофизон бошанд, суруд мехонанд ё ба нафаре занг мезананд, қарз мепурсанд, ҳолатҳо гуногун аст. ман имрӯз мехоҳам ки Диловар Сафаров чанд сухан имрӯз аз ҷавонҳое гӯед ки мисли мо ҷавон ҳастанду дар дуроҳе ҳастанд ки бояд интихоб кунанд, масалан роҳи зиндагиро, дар дуроҳаси роҳе ҳастанд ки қадами ояндаашон муайян мекунад зиндагии ояндаашонро. масалан шумо ҳамчун нафаре ки ана ҳамин синну соли моро гузаштаед, масалан ҳар коро аслан таҷриба ҳар коро аслан таҷриба нишон медиҳад. яъне ки бояд фикр накард ё ки нагӯем ки мисол ҳамин кора кунам мешуда бошад ё на, кардан лозим аст. дар зиндагӣ ҳамин бештар мисол ёдӣ вақте ки мо рӯ ба кино оварда будем, ина яқин ҳозиру давраҳо хандам меояд, аммо як боварие буд дар мо ки мекунем. ҳозир хандаовар аст, он чизе ки наметонистем, аммо кардем. масалан муфлис ҳам шудем, қарздор ҳам шудем, аммо кардем, барои мо таҷриба шуд, омад. ё ки мисол ана телевизион кор кардем, радио кор кардем. дар зиндагӣ мисол асланша гирем, тиҷоратам кардам, сартарош ҳам шудам, мисол мебел месохтем, мебел ҳам шудам. тамоми чизҳоро кардам. ба инсон роҳашро пайдо мекунад ки дар кадом роҳ муваффақтар мешавад, баъд ҳамон роҳ пеша мегирад. инсонҳое ки роҳгум карда ҳастанд намедонанд аслан ҳамин кор кунанд, даст зананд ҳар кор хате. ҳамин таваккалӣ бисёр хуб аст. натарсанд, чун Парвардигор ҳеҷ касро ба қадри нотавоноияш имтиҳон намекунад. ҳар имтиҳоне ҳаст бояд дунбол ва ҳар мусибате ки дар сарашон ҳаст, аксари ҳамин чиз, ҳамин як кора шурӯъ мекунанд, пеши роҳшон ягон чиз мешад, наметонанд. мисол ёдӣ, 10 тоҷири бузург дар як кишти буданд. 10 тоҷири бузург дар як кишти буданд ва барои бор мерафтанд. вақте ки ҳамун саробон, ҳамун капитани кишти баромада ҳаворо нигоҳ мекунад, пештара мехел мефаҳмидад. мегӯяд тӯфони сахте дар пеш аст, мо бояд қисми борҳоро холӣ кунем. акнун ки розӣ мешавад? вақте ҳамаро ҷамъ мекунад, ҳеҷ кас розӣ намешавад, гӯё ки биё борро холӣ кун, барои бор рафтан. тақдири шӯри як ҷавон бори аввал барои бор рафта буд ва бори зиёде оварда буд. дар дохили онҳо нав буд. таслим гирифтанд, гуфтанд ки ҳамин нав омадааст, биё борои ҳамина холӣ мекунем. ӯ ҷавон розӣ намеша, кашмакаш ҳамин тавр мешавад ки ҷавонам дохили об мепартоянд ба борҳояш, мегӯянд ки касе надидааст. касе надидааст, нашунидааст, мо инро надидем. ин замони гузашта буд. ҳамаш дар об. ҷавон илоҷе карда рӯи як чӯберо пайдо мекунаду ҳамон ҷо ба як соҳил меравад. як ҷазира.
вақте ки ин тарафу он тараф ҳарчанд кӯшиш мекунад ягон кӯмаке нест, чун дар ҳамин ҷазира дар байни об чор тараф об чизе нест. ба тақдираш тан медиҳаду ҳамунҷо як хайма месозад, як каппа месозаду ҳамунҷо рӯзашро мегузарон, меваву чеву ҳар чӣ ки пайдо мекард истеъмол мекард. рӯзе дар баландӣ доимо як баландиро ихтиёр мекарду нигоҳ мекард то ки наҷот ёбад. рӯзе як шамоли тунде шуду ё раъду барқ шуду чизе шуд ки ҳамин хаймаш оташ гирифт, як лахчаи оташ омаду хаймаш оташ гирифт, аз ҳамон боло давон фур омаду дигар хомӯш карда натонист, сӯхт ҳамонҷо заифӣ карду баъд ду по зонӣ заду гуфт ки парвардигоро гуфт аз киштӣ поёнам карде, борҳоям ғарқ шуд, як хайма доштам, ҳамин хаймаамро оташ задӣ, гуфта норозагӣ баён карду, хеле ки ҷавонон гуфтем роҳи зиндагӣ ва гирён шуду ҳамонҷо сараш рамонд, хобаш бурд. Ногаҳ садои одам, садои инсонҳо баромаду дид ки наҷот ёфтааст, кӯмакаш карданд. вақте ки гирифтанд дохили киштӣ карданд, дар роҳ равон буданд ки баъд ёдай зад, гуфт ки истед, аз куҷо фаҳмидед ки ман дар соҳилам дар ин ҷо ҳастам? овайҳо гуфтанд агар оташ намезадӣ мо намедидем туро. оташ ки задӣ дуд шуд, акнун бинед оташро ки зад? худованд. дуввумаш гуфт ки ин бо аз ҳамон наҷотёфтаи киштие набошад, чанд ҳафта пеш дар он ҷо ғарқ шуд, ҳамаш вафот карданд, ҳам нафароне ки инро поён партофта буданд. дидед, яъне ҳар душвориҳо, ҳар роҳ гум кардану пеши як роҳи бузурги моро мегирад. дар зиндагӣ мардуми мо ҳозир агар оддӣ фаҳмонем, на балки ҷавонон, ҳама ба мусибат омода нестанд, ба мусибате ки болояшон мебиёд омода нестанд. ҳамин як мусибат мебиёд дар ҳар коре ки пастиву баландиҳои ваяш ҳаст, дигар тоқат намекунанд, баъд майл содда карда фаҳмонем ба худкушиву ба гирьянолаву ба як кори зишту ба як чизҳои тоқат карда наметавонанд. ҳозир атрофи соатҳо бояд гап занам то ки мардум фаҳмад аз ин даромада ба ғаму ғуссаву ба ғамгиниву буромада мешавад. ҳамон чизҳо ҳамаш дар ютуб ҳаст, даромада дар интернет тамошо кунанд то ба худ чизе бигиранд. агар ҳамин атроф шафқоваршон бошад, ҳамаи атроф сухан кардагием аз бузургон. ташаккур. боз ногувор гузаштед. хайр, дигар савол. мо худамон моҳир намегирем. доимо устоз мегӯяд зан ё ҳомиладор мешавад ё намешавад, камакакаш нест. устоз мегӯяд, устоз он кас дар ин корҳои нек кист? биё тарк мекунам, ҳамашро тарк мекунам. ин ба монанди мардум оддӣ зиндагӣ мекунам. як сирри дигарро барои шумо боз кунем. ҳамин пишакам хӯрок нахӯрсод аст, чӣ кор кунам? мисол, яъне бо кадом ҳадаф пеш рафта истодааст? барои пул ё хизмат ба мардум ё ҳарду навиштам? ман набошад ягон кор накунам, фақат шинам зам ҷавоб диҳам. ҳеҷ гап надорад 2 дақиқа 3 дақиқа сарфа кунед. гоҳ мезанад мон ба хотири ислоҳ ва тарбия ва гоҳ оғӯшмон мекунад. обуна шав ютуб канали нигоҳи нав барои шумо барномаҳояшро бо ситораҳои шоу-бизнеси тоҷик, ҳунармандон, ҳаҷвнигорон, рӯзноманигорон ва нафарони муваффақу соҳибдил пешниҳод месозад. мусоҳиба бо формати нав, фактҳои нав, саволҳои ғайриоддӣ, ҳолатҳои хандаовар, ҳазл, шартҳои ҷолиб бо ситорагон ва дигар навгониҳо дар лоиҳаи нигоҳи нав. ба канали мо обуна шав, аз зиндагии нафарони муваффақ бархурдор бош.